ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ман Ҷамшед Ҷоров ҳуқуқшинос ҳастам ва дар ин навбат дар барномаи тафсир мехостам ба шумо дар бораи моддаи 47-уми Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ки ном дорад ҳабси маъмурӣ маълумот пешниҳод кунам. Дар натиҷаи тамошо кардани ин барнома шумо бо маълумотҳои зерин шинос мешавед ки ҳабси маъмурӣ чист, ҳабси маъмуриро бо кадом муҳлатҳо мумкин аст ки нисбати шахс татбиқ кунанд ва кадом категорияи шахсонро мумкин нест бе ҳеҷ ягон баҳонаву бе ягон роҳ ҳабси маъмурӣ кард. пеш аз он ки дар бораи ҳабси маъмурӣ гап занем, мо бояд гӯем ки тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон се намуди ҷавобгарӣ ҳаст: ҷавобгарии маъмурӣ, ҷавобгарии шаҳрвандӣ ва инчунин ҷавобгарии ҷиноятӣ. Ва тибқи муқаррароти Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин ҷазоҳое ки нисбат ба амалҳои шаҳрвандон дар асоси ҳамин кодекс татбиқ карда мешаванд, ин чораҳои маҷбурие мебошанд ки аз тарафи судя, аз тарафи мақомоти ваколатдори давлатӣ, аз қабили мисол метавонем гӯем ки кормандони санэпидемстансия, пожарник, кормандони барқ, светобойчикоре ки мегӯянд милисия ва дигару дигар, нисбати шахсони воқеӣ, нисбати соҳибкорон, нисбати ягон шахси мансабдори корхона ё ин ки худи ҳамин корхона шахси ҳуқуқӣ татбиқ карда мешавад. Ва яке аз намуди ҳамин ҷазоҳои маъмурӣ ин ҳабси маъмурӣ аст ки дар моддаи 47 онро чунин тафсир мекунанд ки ҳабси маъмурӣ ин муваққатан маҳрум кардани шахс аз озодӣ барои содир намудани ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ ва бо роҳи маҷбуран ҷалб кардани ӯ бо меҳнати ҷамъиятӣ тибқи шартҳо ва тартиби муайян намудаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон иборат аст. Яъне ин ҳамин мафҳуме ки қонунгузор навистааст. Оддӣ карда гӯем, ҳабси маъмурӣ яъне ки шахсро ба як муддати муайян, муҳлати кӯтоҳ аз озодӣ маҳрум мекунанд, дар ИВСҳо нигоҳ медоранд ва сизо ягон кас онҳоро ҳуқуқи интиқол дода надорад. ҳабси маъмуриро маъмулан дар ИВС, изолятор временного содержания мегӯянд, дар он ҷо мегузаронанд шахсон ва на барои ҳама амалҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ин чора татбиқ карда мешаванд. Дар қонун ҳатман бояд муайян карда шавад ки намуди ҷазоҳо барои амал содир намудани ягон амал ва дар он оварда мешавад ё ҷарима, ё ин ки огоҳӣ, ё ин ки мусодира кардани амволе ки бо роҳи ҷиноят ба даст оварда шудааст, ё ин ки бо роҳи олоти ҷиноят ҳисоб мешуд, дигару дигар. Ва агар ишора карда шавад ки ҳамчунин ҳабси маъмурӣ низ шояд татбиқ карда шавад, дар ҳамин маврид дар асоси қарори суд ё ин ки фақат дар асоси қарори суд мумкин аст ки шахсро ҳабси маъмурӣ кунанд. Ва аз оғози парвандаи маъмурӣ то ба ҳабс гирифтани ин шахс набояд ки муҳлат 24 соат зиёд гузарад. Инро ҳам ба назар гирифтан лозим аст. Ба кадом муҳлат шахсро мумкин аст ки ҳабси маъмурӣ кард? ҳабси маъмурӣ ин маънояш ҷудо нигоҳ доштани ҳуқуқвайронкунанда аз ҷамъият ҳисобида мешавад ба муҳлати аз 1 то 15 шабона рӯз муайян карда мешавад, вобаста аз вазбинии амали содир кардаи ӯ, вобаста аз шахсияте ки ин амалро содир кардааст, вобаста аз хатари ҷамъиятии ӯ, вобаста аз асаре ки ин амал ба бехатарии ҷамъият, як урфу одату вайрон кардану дигару дигари тарзи зиндагии якҷояро агар вайрон карда бошад, ин дар асоси ҳамин худи мулоҳизаҳои судя, дар асоси баррасӣ кардани ҳамин мавод парванда судя муайян мекунад. Аз 1 то 15 рӯз шахсро мумкин аст ки ба ҳабси маъмурӣ кашанд. Ин дар ҳолати умумӣ аст, дар ҳолати муқаррарии оддӣ. Вале дар ҳолате ки вазъи фавқулодда эълон карда шудааст ва шахс амалеро иҷро мекунад ки мумкин аст ки
طبق قانون نسبت او حبس معمولی تعیین کرده شود، судя میتواند که این شخص را با مهلت حتی تا 1 ماه هم به حبس معمولی کشیده او را حبس کند. چیزی که گفتیم در قانون فقط در حالتهای استثنایی برای صادر نمودن عملهای معینی که در همین کودکس مرافعی در کودکس حقوق بیانکننده معمولی آورده شده است، شخص را ممکن که یک از نمود همین جزاهای معمولی حبس تعیین کرده شود، ولی نسبت یک چند کاتگوری شخصان با هیچ راهی ممکن نیست که حبس تطبیق کرده شود. این زنی حامله میباشد، دویم کاتگوریا زنی мебошад ки таҳти тарбияш кӯдаки то 14 сола дорад, шахсе мебошад ки ба синни 18 нарасидааст, ноболиғ. маъюбони гурӯҳҳои якум ва дуюм инчунин нисбат ба шахсе ки ба синни нафақа расидааст. нисбати ин категорияи шахсон набояд ки ҷазои маъмурӣ ба намуди ҳабси маъмурӣ татбиқ карда шавад. ва дар охир гуфтанӣ ҳастам ки муҳлати ҳабси маъмурӣ аз ҳамон муҳлате ки шахсро дастгир карданд, дастгиркунии маъмурӣ номида мешавад, аз ҳамон муҳлат ҳисобида мешавад, на аз он муҳлате ки қарори суд дар бораи ҳабси ӯ бароварда шудааст. тамошобинони гиромӣ, ташаккур барои тамошо кардани барномаи мо. инчунин дар охири барнома мехостам боз як бори дигар аз шумо хоҳиш кунам ки ҳарчи бештар, ҳарчи тезтар касе ки обуна нашудааст ба канали мо обуна шавад. лайку комментариҳои худро фаромӯш накунед, то ин ки бо лайку комментариҳои шумо бо обунаи шумо ҳарчи бештар шаҳрвандони мо метавонанд бо ҳуқуқ ва озодиҳои худ шинос шаванд.